خدا گر لطف سازد مهربانی، کند نیش تو را گرگان چوپانی. блогерҳои тоҷик барои касро шинохтан муаммо нест. ҳозир ҳар кас агар як коре бикунад, мисоли оддӣ агар ки касе либосҳояшро кашида гап занад, мебинӣ ки аллакай дар як муддати кӯтоҳ ҳама мешиносанд. яъне ки байни мардум шинохташавӣ ин муаммо нест. аммо як муаммои дигар аст ки оё эҳтиромат мекунанд ё на. яъне ки муаррифӣ кардан муаммо нест, аммо ҳама донану ҳурмат накунанд, ин ҳоҷат ба он нест. вақтҳои охир вориди интернет мешавем, ростӣ шарм медорем. бовар кунед, акнун гарчанде ки мардум моро ҳам ба ҳамчун блогер қабул кардааст, гарчанде мо блогер нестем. ин як вақти холигӣ амро ман кӯшиш мекунам ки дар роҳи хайру дар роҳе ки як ислоҳи ҷомеаву мардум бишавад. як корҳое мекунанд, як рафторҳое мекунанд, пурсонша мегӯянд инҳо девона ҳастанд. инҳо девона нестанд, инҳо худашонро ба девонагӣ заданд. ман ҳаққе надорам ки касеро тақдир кунам, ҳаққе надорам ки шуморо гӯям ки ину он кунед. аммо як лаҳза нишаста ақлро кор фармоед. як устоди профессори калон буд, мегуфт ман худамро дар як блогер дида паст мешуморам. мардум ҳайрон мешуд, як профессор. баъд мепурсиданд ки охир чаро? мегуфт вақте ман сухан мекунам, гап мезанам, дар ҳамин синф аудиторӣ 30-40 нафар ба зур мешунавад, аммо шумо ки гап мезанед, ҳазорҳо миллионҳо мардум шуморо гӯш мекунад. шумо чӣ гуна ки фач ҳастед, мардумро ба ҳамин гуна фачӣ мебаред. тинати каҷ тинатон аз тинатан каҷ мешавад. агар ки почаки ту каҷ бошад, дар мағоза пойафзолро мегирӣ. стандарт аст, рост аст. пас аз як ҳафтаи пӯшиданат пойафзол каҷ мешавад. қонуни табиат ин аст. инқадар бузургҳо дорем, инқадар бузургҳо дорем, бегонаҳо бо бузургони мо фахр доранд. шумо шинед почак болои почак, пагоҳ ҳамашро аз худ мекунанд. фақат намедонанд ки куҷоӣ ҳастанд. гиред аз бузургон гап занед, гиред аз он ҳазор маводҳо ҳаст. маснавӣ маънавӣ саросар пур аст, як чизҳои аҷиб аст. ягон блогера надидам ки аз маснавӣ маънавӣ як қисса орад ки мардум аз он баҳра барад. бовар кунед, як қиссае буд, ӯро ман нақл карданаш ҳатто метарсам бисёр, дар бораи як блогере ки чанд миллион подписчик дошт рӯзе баъд аз вафоташ. ин як қиссаи аҷиб буд ки инро рӯзҳои наздик ҳамчун филм карда нишон медиҳам, то як дарси бузурге шавад. бисёр блогерҳоро ӯ ба худ бад мекашад. як нафаре ки чанд қадар инстаграм подписчик дошт, баъд аз мурданаш, баъд аз вафоташ чӣ воқеа шуд, чӣ ҳодиса шуд, нақл хоҳам кард. дуввум масъала аст, мо кӯшиш мекунем, ами худи ҳозир як лоиҳае дорем ки тӯли 3 сол мо мехоҳем ки филми тоҷиконро барбар кунем. тӯли 3 сол муҳлат дорем ва кӯшиш дорем ки пас аз як ҳафта 2 ҳафтаи дигар ба Туркиё равем, дар бораи Ҷалолуддин Румӣ филми документалӣ кунем. зеро Ҷалолуддин Румиро ҳама ҷаҳон мешиносад, аммо кам аст мешиносанд ки ӯ тоҷик аст, форс аст. маснавӣ маънавӣ ин серфурӯштарин китоб дар ҷаҳон ҳисоб рафт, аммо кам нафарон медонанд ки ӯ тоҷик буд. инро мо кӯшиш дорем ки байни мардум муаррифӣ кунем, бо дигар забонҳо тарҷума кунем. яъне мо кӯшиш дорем ки мардуми тоҷикро ҳамчун ба нангу номус шиносанд. ҳозир интернет ворид мешавед, куҷо як аст, куҷо як занмиҷоз аст, ҳамонҳоро пеш бурда истоданд. ва шумо агар онҳоро нагузоред, мардум намедонанд. ҳамин шумо худатон занпарасту занмиҷозпарасту мегузоред ҳамонҳоро. дар ҳақиқат виҷдони ман тоқат намекунад. ман намедонам шуморо чӣ гуна, аммо ман намехоҳам ки тоҷикро як
ҳамчун як нозукаку ҳамчун як ӯшиносанд. хусусан ман намехоҳам. ман мардуми тоҷик ба ғайрат ҳастем. 93% мардуми Кӯҳистон ҳастем. чун доимо ин як ваи мо буд, шиёри мо буд, ба мо пастӣ намезава, доим сарбаланд. охир намонед ҳамон чизҳоро, намонед ҳамон занмиҷозҳоро, намонед ҳамон чизҳоро дар ваятон. худамонро чанд қадар гӯро мековӣ, ҳамин қадар буш мебарояд. камакак номус кунем, камакак номус кунем, мо метавонем. ростӣ ҳар куҷо гап мезанем малолшон меояд. ба ин хотир ман гап намезадам. медонам малолшон меояд, қабул намекунанд. аммо дӯстон ки медорем гап мезанем. агар ки дӯстон надорем, эҳтиромтон накунем, мо гап намезанем. мо ҳамин зиндагӣ, ман 1001 кору фаъолияти зиндагӣ дорам. аммо як қисм фурсат мешавад ки бо мардум ҳамсӯҳбат мешавему ину он. худо шоҳид аст. як чизи дигар, ҳар коре мекунед ба хотири Парвардигор кунед, ба хотири миллат кунед, ба хотири ватан кунед. мебинед шуморо мардум дигаргун эҳтиром мекунад. гумон мекунам ки фаҳмидед ба чӣ хотир ин субҳ аз хоб хестам, вориди интернет мешавам ки ин мешавам, ин охир ҳатто як чизи дигар ҳам ҳаст ки паси якдигар ковӣ доим медорем, ин ба ин ҷавоб додааст, ин ба ин ҷавоб додааст. айб аст. худо шоҳид аст. ман шарм медорам. шумо мекунед, ман шарм медорам. биёед камтар номуз кунем. парвои касе, агар ки шумо беайб бошед, агар ки шумо дар ҳақиқат оқил бошед, ҷавоб надиҳед бар ҳар кас. биёед коре кунем ки ҳамин як фоидае бар ҷомеа шавад. бовар кунед, агар ки мо кӯшиш кунем ки як оиларо тинҷ кунем, оила ки тинҷ шуд, ҷомеа тинҷ мешавад. ҷомеа ки тинҷ шуд, ватан тинҷ мешавад. баъдан ҷоҳо мерафтем, мо тоҷикон мардум, яъне бо тоҷикони Афғонистон, тоҷикони Узбекистон, тоҷикони Покистон, ҳамин қадар тоҷикон ҳастем. баъди парокандашавӣ мо бовар кунем ин қадар ору номусе дорем, андак мандак надора. он қадар бузургҳо дорем, надоранд. биёед як коре кунем ки ватану миллатро боло бардорем. бори дигар ҳазорон бахшиш мепурсам аз шумо ва хоҳиш мекунам ки малолтон наояд. чун гуфтем дилам месӯзад мегӯям, насӯзад чизе намегӯям. худо шоҳид аст, шуморо дӯст медорам. худро эҳтиёт кунед. салому алайкум ва раҳматуллоh.